алейкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чоруми миллӣ эълон намуда дар самти татбиқи ҳадафи мазкур барномаҳои мушаххасро амалӣ месозад. Аз ҷумла бо дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе корхонаи муштараки мошинсозӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автоматив Индастри фаъолият мекунад. Дар корхонаи мазкур воситаҳои нақлиёти мусофирбари ҷамъиятӣ аз ҷумла автобусҳо истеҳсол карда мешавад ва аввалин автобусҳои истеҳсоли ин ширкати ватанӣ муаррифӣ карда шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. аввалин истеҳсоли автобус дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар корхонаи Акия Авесто Автоматив Индастри истеҳсол карда шуда ба намоиш гузошта шуд. Тибқи маълумот, корхона иқтидори истеҳсоли автобусҳоро дар як соат то 300 адад расонида, шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ на кам аз 200 нафар хоҳад шуд. Дар корхонаи мазкур 6 хати истеҳсолӣ мавҷуд аст: хати кафшергарӣ, хати таҳрангмолӣ ва рӯпӯшкунӣ, хати рангуборкунӣ, хати басту банди механикӣ ва электрикӣ ва хати ниҳоии сифат мебошад. Дар рӯзи ба намоиш гузоштани аввалин автобусҳои истеҳсолии Тоҷикистон, роҳбарони вазорати идораҳо, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сафирон, намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ ва бахши хусусӣ иштирок доштанд. мақсад аз ташкил кардани чорабинӣ ин муаррифии имкониятҳои имрӯзаи соҳа истеҳсолот, бахусус муаррифии расмии автобуси истеҳсолкардаи Тоҷикистон ба намояндагони шарикони рушд мебошад. маҳз бо заҳмату кӯшиш ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ба ҷаҳониён муаррифӣ гардида, маҳсулоти истеҳсолшаванда ба содирот нигаронида мешавад. бояд гуфт ки ҳаҷми сармоягузорӣ барои бунёд ва ба роҳ мондани истеҳсоли воситаҳои нақлиёти ҷамъиятии мусофирбар зиёда аз 100 миллион сомониро дар бар гирифтааст, ки сармоягузорӣ марҳила ба марҳила идома дода мешавад. баробари ба фаъолият оғоз кардани корхонаи Акия Авеста Автоматив Индастри барои расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат қадамҳои устувор гузошта шуд. мавриди зикр аст ки танҳо дар фурсати кӯтоҳ ба мутахассисони маҳаллӣ бо кӯмаки мутахассисони касбии туркӣ муяссар гардид, ки муҳлати банду басти як адад автобусро аз 6-7 рӯз ба 1-2 рӯз расонида шуд. маҳз баланд бардоштани савияи малакаи мутахассисони маҳаллӣ барои саривақт банду баст ва тибқи тартиби муқаррар гардида супоридани автобусҳо ба корхонаи коммуналии шаҳри Душанбе имконпазир гардонид. муддати 1 сол аст ки шумораи автобусҳои ворид гардида ва дар ҳудуди кишвар бандубаст гардида дар хатсайрҳои пойтахт ба хизматрасонии ҳамлу нақли сокинон ва меҳмонони пойтахт равона гардидааст. автобусҳои бандубастшуда ва истеҳсолшаванда мутобиқ ба меъёрҳои стандарти байналмилалии Евро 5 дорои муҳаррики ширкати бонуфузи Mercedes-Benz ва муҳаррики ширкати олмонии Санрад Фабрик, инчунин тамоми қисмҳои эҳтиётӣ ва васлу насбшаванда бо кафолати махсус ва сифати баланд аз ширкати номдори туркӣ харидорӣ карда мешавад. тибқи нақша дар назар дошта шудааст ки марҳила ба марҳила 5 намуд воситаи нақлиёти ҷамъиятии мусофирбар истеҳсол карда шавад. дар мадди аввал автобуси дохилии шаҳрӣ бо дарозии 12 метр ва бо ғунҷоиши 98 нафар мусофир, ки дар он 26 ҷои нишаст ва 72 ҷои ғайринишаст истеҳсол гардид, имрӯз муаррифии расмии он анҷом ёфт. фаъолияти корхонаи муштарак бо мақсади қонеъ намудани талаботи имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо маҳсулоти истеҳсол намуда ва содирот намудани он ба кишварҳои минтақа мебошад. татбиқи босамари лоиҳа имкон медиҳад ки барои расидан ба ҳадафҳои муайян намудаи ҳукумати мамлакат дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати ба кишвари индустриалии аграрӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат намояд. Нуралӣ Сафумиддин, Меҳрӯзи ҷумъа, барои барномаи ахбор. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд навсозии роҳи ташрифотӣ, мунфарш намудани перрони фурудгоҳ, бунёди толори қабулу гусели мусофирон ва меҳмонони олиқадр, гулгашти замонавӣ, меҳмонхона, тарабхонаю ошхона ва насби таҷҳизоти рӯшноидиҳандаю фурудоӣ дар аэродром аз ҷумлаи корҳое ба ҳисоб меравад, ки дар давоми 3 соли охир амалӣ шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. таи 3 соли охир дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд сатҳи хизматрасонӣ ба мусофирон беҳтар гардида, чандин иншооти нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. аз ҷумла дар ин давра бинои маъмурият, толор ва тарабхонаи ҷавонон, толор барои қабули меҳмонони олиқадр, гулгашти саҳни фурудгоҳ, истгоҳи нақлиёт ва иншооти гурӯҳи мушоҳидаи видеоӣ ба истифода дода шуда, системаи нави рӯшноидиҳию фурудоӣ низ васлу насб гардид. ҳамзамон дар ин давра роҳҳои ҳудуди фурудгоҳ пурра навсозӣ карда шуд. айни замон дар
фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд бунёди толори нави айравокзал, тарабхонаи ошхона ва навсозии меҳмонхона идома дорад. аз ҷумла корҳои сохтмонӣ дар бинои меҳмонхонаи фурудгоҳ ки аз 5 ошёна иборат аст вусъат меёбад ва мақсад аз навсозии он фароҳам овардани шароити мусоид барои будубоши муваққатии меҳмонони дохилию хориҷӣ хусусан сайёҳон ба ҳисоб меравад. меҳмонхона аз 92 ҳуҷра иборат буда бо тамоми таҷҳизот ва лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз карда мешавад. корҳои сохтмонӣ дар бинои нави ошхона ва тарабхонаи фурудгоҳ низ идома дорад. иншооти нав сеошёна буда тибқи лоиҳа дар қабатҳои якум ва дуюм бунёди ошхонаю тарабхонаи замонавӣ ва дар ошёнаи сеюм як айвони калону барҳаво барои истироҳату фароғати мизоҷон пешбинӣ гардидааст. айни замон дар ин ду иншоот зиёда аз 50 нафар сокинони маҳаллӣ ба корҳои сохтмонӣ машғуланд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ, муҳандисӣ дохилӣ ва оинапӯшу алюкапонпӯш кардани фасади беруна давом дорад. ошхона барои 240 нафар ҷои нишаст сохта шуда истодааст. пудратчӣ ҷДММ муҳандис мебошад. ёдовар мешавем ки барои мутобиқ намудани сатҳи хизматрасонӣ ба стандартҳои байналмилалӣ аз моҳи майи соли 2016 бунёди бинои нави айравокзали марказии фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд идома дорад. масъулони фурудгоҳ мегӯянд баъди ба истифода додани ин иншооти замонавӣ дар як соат имкони ба зиёда аз 400 мусофир хизмат расонидан ба вуҷуд меояд. ҳамзамон дар ин ҷо 2 галерея бо дарозии 22 метр ва 4 зинаи телескопӣ барои ҳавопаймоҳои тамғаи аэробус ва боинг васл карда мешавад. ҳамаи корҳои иҷро шуда аз маблағҳои худи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд иҷро шуда истодааст. дар ҳолати пайдо шудани маблағ гуфта метавонем ки нимсолаи аввали 2020 солба бинои айравокзалро ба истифода диҳем. дар ҳавлии фурудгоҳ бунёди гулгашти зебо бо фаввораҳои диққатҷалбкунанда, гузоштани нишасткурсиҳои замонавӣ, ҷойи барои бозию дилхушии кӯдакон ва ба намоиш гузоштани ҳавопаймои тамғаи Ту-134 аз ҷумлаи иқтидомотест ки барои истироҳату фароғати мусофирон хусусан меҳмонони хориҷӣ амалӣ карда шуд. ёдовар мешавем ки ҳамасола дар ду шафати роҳи нави протоколӣ ва ҳавлии фурудгоҳ теъдоди зиёди ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва гулҳои рангоранг шинонида мешаванд. парвариши гулҳо асосан дар гармхонаҳои назди фурудгоҳ ба роҳ монда шудааст. ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Роғун бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун вусъат дошта. дар баробари маблағҳои буҷетӣ ҳамчунин бо саҳми соҳибкорони ватандӯст низ чандин иншоот дар деҳоти шаҳр бунёд ва мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар ҳамин замина аз ҷониби соҳибкорон дар шаҳри Роғун як маркази ҳунарҳои мардумӣ ва сехи истеҳсоли обҳои ташнашикан ба истифода дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. дар доираи сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Роғун корҳои созандагию ободкорӣ бо суръати баланд идома дорад. соли равон якчанд биноҳои хизматрасонӣ ва истиқоматӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. ҳамчунин аз тарафи соҳибкорони бонангу номуси шаҳр бинои ҳунарҳои мардумӣ ва маркази хизматрасонӣ инчунин сехи обҳои ташначикан изгоҳҳои замонавӣ ба истифода дода шуд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагӣ бо суръат идома доранд дар шаҳри Роғун. ҳамчун соҳибкор ман низ тасмим гирифтам ки як гӯшаи ҳунарҳои мардумиро сохта ба истифода диҳам. гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва маркази хизматрасонӣ ки дар як гӯшаи ин шаҳри зебо аз тарафи соҳибкор Фаридун Давлатов бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда шуд ва ин бинои хуштару замонавӣ ба шаҳр намои дигар бахшидааст. дар ин маркази хизматрасонӣ 5 нафар бо кори доимӣ таъмин карда шуд. ما شکرگزار از آنیم که با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان در شهر راغون چنین سیخ‌های دوزندگی به کار و استفاده شده است که ما جوان دختران هم صاحب کار و هم صاحب کسب و هنر گشته ایم. طبق نقشه از جانب صاحبکار فریدون دولتوف تا سال 2021 در شهر باید بینای مهمانخانه، سرتراشخانه، حمام، کاشانه حسن و آشخانه نیز ساخته به استفاده داده خواهد شد.
дар оянда нақша дорем бинои ҳамом, сартарушхона, меҳмонхона, кӯчхонаи ҳуснро, сохтмонашро ба итмом расонда мавриди истифода қарор диҳем. дар маҷмӯъ то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр зиёда аз 100 иншооти таъиноти гуногун бунёд карда мешавад ки ин ҳам бошад аз таваҷҷӯҳи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Роғун барои ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки зиёда аз 100 иншооти таъиноташон гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. айни ҳол бошад дар шаҳри Роғун бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, бинои 12 ошиёнаи истиқоматӣ, бинои меҳмонхона, муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ, парчам, нишон бо суръати баланд идома дорад. тавре гурӯҳи эҷодии телевизиони Тоҷикистон мушоҳида намудем дар шаҳри Роғун сохтмони муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ ва нишон ҳамчунин парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд то ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне соли равон сохта мавриди истифода қарор дода шавад. соли равон дар маркази шаҳри Роғун аз тарафи соҳибкор Саидамиров Аҳмадҷон маркази дилхушӣ ба истифода дода шуд ки ҳамарӯза мардуми ин шаҳр аз зебогии маркази дилхушӣ ва фавораҳои гуногуни рангу баранг истифода мекунанд. дар доираи сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои созандагию бунёдкорӣ бо суръат идома дорад. дар шаҳри Роғун бошад дар соли равон якчанд биноҳои баландошиёна сохта мавриди истифода қарор дода шуд, аз ҷумла меҳмонхона, истгоҳҳои замонавӣ, гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Маманазар Шарифзода, Ҳамраз Авлазода, шаҳри Роғун, ахбор. имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагиҳо ба солгарди 30-юми истиқлолияти давлатӣ ҷараён доранд ки дар пайи худ созандагӣ ва бунёдкориро ба мужда меоранд. дар шаҳри Ҳисор низ тадбири мазкур вусъат дошта бунёду навсозии иншооти таъиноти иҷтимоию хизматрасонӣ дар самти беҳсозии инфрасохтори деҳот мусоидати фаъол менамояд. гузориш аз шаҳри Ҳисор. баракати даврони соҳибистиқлолӣ аст ки Тоҷикистонро ба тараққӣ ниҳода дар соҳаҳои гуногун тадбирҳои ободониву созандагӣ ва таҳкими инфрасохтор тақвият меёбад. имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагиҳо ба солгарди 30-юми истиқлолияти давлатӣ ҷараён доранд ки дар пайи худ созандагӣ ва бунёдкориро ба мужда меоранд. дар шаҳри Ҳисор низ тадбири мазкур вусъат дошта дар баробари маблағҳои буҷетӣ ҳамчунин бо ҷалби соҳибкорон, ашхоси саховатпеша ва аҳолӣ дар иншоотҳои таъиноти гуногун корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. бунёду навсозии иншооти таъиноти иҷтимоию хизматрасонӣ дар самти беҳсозии инфрасохтори деҳот мусоидати фаъол менамояд. дар ҷамоати деҳоти Ҳисори шаҳри Ҳисор низ иншооти зиёди бунёду навсозӣ мешаванд ки боиси боз ҳам ободу зебо гардидани ин деҳот хоҳанд гашт. имрӯз як гурӯҳи иборат аз фаъолони ҷамоати мазкур бо рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ шинос шуданд. мақсад аз роҳандозии амали мазкур ин мусоидати фаъол намудан дар раванди бунёдкориҳо дар шаҳри Ҳисор арзёбӣ карда мешавад. дар ҷамоати мазкур маҷмӯан 38 иншооти асосӣ ва 23 иловагӣ ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз аз ин шумора 5 иншоот аз ҷумла синфхонаҳои иловагӣ, маркази саломатӣ, чойхона, сехи дӯзандагӣ ва маркази хизматрасонӣ ба истифода дода шудааст. дар ҳамин замина ва саҳм гузоштан дар ободии ватан аз ҷониби сокинони ҷамоати мазкур бунёди маҷмӯаи истироҳатии 5 ошиёна идома дорад ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он барои 167 нафар дар як баст шароити мусоиди истироҳату фароғат фароҳам мегардад. ин маҷмӯа дар деҳаи коҳанбои ҷамоати мазкур дар канори дарёи Кофарниҳон бунёд гардида мавзеи муносибе барои истироҳату фароғат мебошад. иншоотҳое ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҳисор сохта мешавад, иншоотҳои бузургтарин ин осоишгоҳ дар деҳаи Кӯҳнабой ки аз 5 ошиёна иборат буда зиёда дар як вақт 165 нафарро қабул карда метавонад ва инчунин боғи зимистона аз тарафи соҳибкорон сохта шуда истодааст. сохтмони боғчаи кӯдакона барои 250 нафар сохтмонаш оғоз гардида дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода хоҳад шуд. гурӯҳи корӣ ҳамчунин аз рафти бунёди боғи зимистонаи интенсивӣ низ бозид ба амал оварданд. атрофи маҷмӯаи боғи зимистона ва болояш пӯшида аст ва дар фасли зимистон низ сокинон метавонанд аз он ба таври комил истифода намоянд. деворҳои атрофи боғи мазкур кандаккорӣ ва гулкорӣ карда шуда дар он унсурҳои миллии тоҷикӣ истифода шудааст. гуфта шуд ки тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи сазовори ҷашни умумимиллии 30-солагии истиқлолияти давлатӣ анҷом дода шуда бо ин васила саҳм гузоштан дар обод кардани гӯшае аз ватани соҳибистиқлол арзёбӣ мегардад.
موضوع دیگر نتیجه کاری عالمان ساحه کشاورزی ثابت نمود که استفاده از نوری‌های میکروبیولوژی در قیاس با غذاهای کیمیایی برتریت بیشتر داشته حاصلنوکی محصولات مخصوصا پخته و سبزیجات را بیشتر می‌گرداند. در ناحیه جیهون از همین گونه نوری‌های کم خرج میکروبیولوژی استفاده می‌برند. گزارش عبدالرازق عزیز. چند سال اخیر است که عالمان ساحه کشاورزی در رشد سمت‌های گوناگون خوجگی قشلاق تلاش ورزیده همه‌جانبه با راه‌های علما اساسناک به دهقانان مملکت کمک می‌رسانند. عالمان تاجیک باز اقدام نوبتی را عملی کردند که به اقتصادیات خوجگی‌های دهقانی درآمد بیشتر وارد می‌کند. استحصال نوری‌های میکروبیولوژی نتیجه زحمت و فعالیت عالمان کشاورزی است که با خراجات کم حاصلنوکی هر گونه محصولات از جمله پخته و پالشی و دیگر نوع زراعت را بلند برداشتن امکان پذیر است. برای رویاندن حاصل از لحاظ اکولوژی تازه مجموع نوری‌های میکروبیولوژی با مانند کیمیو مجموع نوری‌های میکروبیولوژی آزاتویت، فسفاتویت، فول و گوما، نوتریوان، گیاگوما و دیگر نمونه‌ای که عالمان اروپا و دنیا اختراع کردن با پرگی استفاده برده می شود. این نوع نوری ها را بیشتر در پخته، غله‌دانه، شالی، پالشی و سبزیجات تر و تازه استفاده بردن امکان پذیر است. علاوه چند سال باز این تجربه در ناحیه های ولایت ختلون استفاده گردیده دهقانان از بهره برداری چنین ماده های غذایی قناعتمندی می کنند و هم نوری های میکروبیولوژی با گرم شدن هوا تاثیر بیشتر پیدا کرده بازده زراعت را بیشتر می گرداند. مجموعه نوری های بیولوژی را 4 سال که استفاده میبرم. یکم سال از استفاده باری نوری کیمیایی را ما از پامیدور سر کردم که یکم سال یک بار داروی مینرالی کربامید علاوه کردم. دوم سوم سال الکی من نوری های مینرالی کربامید کربامید 3 لیتر استفاده نمیبرم. ضمن مشورتی که در ناحیه جیهون جریان گرفت عالمان ساحه کشاورزی افضلیت استفاده نوری‌های میکروبیولوژی را شرح و توضیح دادند. علاوه در ناحیه جیهون از همین گونه نوری‌های کم خراجات استفاده برده ایستادند. به گفته متخصصان بهره برداری از آنها حاصلنوکی پخته‌زا را تا 50 سنتنر و شالی و غله‌دانگی را تا 70 سنتنر بلند می‌بردارد. کنسروی میوه و سبزیجات و دیگر خورش‌هایی که در این موسم از محصولات کشاورزی آماده کرده می شود استفاده آن در فصل زمستان از جهت غذانوکی به سلامتی انسان منفعت زیاد دارد. امسال حاصل میوه و سبزیجات فراوان است. برای پیشگیری از تلفیابی این دسترنج اهل زحمت و خصوصیت غذانوکی آنها در ناحیه فرخار ساکنان با استفاده از شرایط وابسته به احتیاجات عائله کنسروی میوه و سبزیجات، افشوره، مربا و دیگر خورش‌ها را آماده کرده برای استفاده در زمستان ذخیره می نمایند. ادامه موضوع در گزارش سید جعفر محمدعلی و خورشید نادرخان. در این موسم که میوه و سبزیجات خیلی فراوان است، امروزها در هر یک دهات ناحیه فرخار با نظرداشت احتیاجات عائله ساکنان برای دوره زمستان از این دسترنج اهل زحمت و محصول مهنت قدهای نزدیهولگی خویش یعنی میوه و سبزیجات، کنسرو و خورش‌ها و مربا تیار کرده ذخیره می نمایند. همه ساله در موسم تابستان ما بانک‌هایی را که شما می‌بینید زیاده از 200-250 بانک محکم می‌کنیم. محصولات‌های این محصولات‌های تیار شده محصول خود زمین ما میباشد که ما خوجگی دهقانی داریم. زیاده از 2 گکتار باغ بنیاد کردگیم که در باغ میوه های زردالو، آلوبالو، آلوچه بندک، بادام، شفتالو در اونجا ما هر ساله از همین محصولات ها گرفته بانک محکم میکنیم در نمود افشوره ها، در نمود مربا، در نمود کمپوت و از محصولات های سبزیجاتی باشد در نمود شکر با دیرینگ های زنده محکم کرده شده، پمیدورهای زنده محکم کرده شده زیاده از 200 بانک در هر سال ما محکم میکنیم. به عنوان دهات بیشتر مورد طرز تیار کردن کنسرو میوه و سبزیجات را در یکجایی با اعضای عائله و یا دیگر کدبانان صاحب تجربه انجام میدهند، زیرا هر یک نوع میوه وابسته به طعم و لذت و سبزیجات باشد در آماده کردن خورش‌ها نازکی‌های خود را دارد که کم اشتباه در این سم با کاهش یافتن صفت محصولات و حتی ضررآور گردیدن آن باعث خواهد شد. با این سبب به عنوان جوان دختران در برابر رعایت این طلبات به جای ذخیره و نگاه داشتن محصولات آماده کرده شده نیز دقت جدی ظاهر می‌نمایند. برای ذخیره زمستان از پمیدور، قرنفل بلغاری، پیاز و کرم و دیگر سبزیجات ها در بانک ها جوشانده محکم کردیم. غیر از این ما
باز تیار کردیم افشوره زردالو، افشوره شفتالو، آلوچه، از همه اینا هم افشوره تیار کرده محکم کردیم و هم مربا تیار کرده در بانک ها برای زمستان ذخیره کرده ایستادیم. در شرایط دهات نویه اکثر اویله ها حتی امکان دارند که در این موسم به مقدار بیشتر کنسرو میوه و سبزیجات آماده کرده آن را در دوره زمستان و بازار استعمالی پیشنهاد نمایند که این عامل برای پیشگیری از تلفیابی محصولات و همزمان به درآمد اقتصادی ساکنان نیز مساعدت میکند. در جریان چنین یک آموزش در شرایط این اویله از پالیزی ها از جمله تربوز، از میوگی ها آلو، دو نوع شفتالو و از سبزیجات ها یک چند نوع کنسرو و افشوره و خورش آماده کرده شد. به اندیشه بانوان از تمام این نوع میوگی ها، پالیزی و سبزیجات ها امکان است که چنین محصولات آماده کرد که در دوره زمستان استفاده آن از جهت غذانوکی و سلامتی منفعت زیاد دارد. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.